салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. барселона дар остонаи расидани ба мақсади ҳазорсолаи худ ҳамакнун бозиҳои охирро на он қадар муваффақона паси сар мекунад. мегӯянд штурро дар охири кор омада пояш мелангад ку ҳамин хел. бозӣ бо дастаи Хетафе яке аз он бозиҳои номуваффақи дастаи каталонӣ дар ин мавсим буд ки роҳи расидан ба чемпиониро дарозтар месозад. бозӣ 0-0 шуд ва барса боз аз 3 имтиёзи дигар маҳрум монд. ҳарчанд омурҳои бозӣ ба пуррагӣ ҷониби барса буданд. нилунориҳо ҷамъоҷамъ 15 зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Хетафе заданд, вале ба тақдири шӯрашон ягон зарбаи равонкарда ба гол табдил наёфт. ҷониби барселона дар ин мусовӣ андешаҳои худро дорад ва ба гуфтаи онҳо яке аз сабабҳои ғалаба накардани бошгоҳ дар ин бозӣ сабзаи майдони хонагии ҳариф буд ки таъсири хеле калон гузошт. баъди бозӣ Хави ба журналистон гуфт ки барои бозингарон дар чунин майдон давидан хеле мушкил аст. сабзаи майдон хушк буд ва барои бозингарони ҳарду тараф давидан дар чунин сабза номусоид аст. дидед ки чӣ хел Мунир вақти зарба задан ҳатто пояш ба туб нарасид. мусовӣ натиҷаи бад нест, вале чунин шароит бовариро аз байн мебарад, гуфтааст Хави Эрнандес. шояд ин суханони Хавиро раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ як нав баҳона қабул карданд ки баъди бозӣ Жоан Лапорта ҳамроҳи Матеус Алиманиву чанд идоракунандаи дигари бошгоҳ рӯи сабзаи майдони Хетафе рафтанд ва вазъиятро аз наздик диданд. аммо мухлисон сабаби асосии мусовиро дар чизи дигар мебинанд. онҳо дар шабакаҳои маҷозӣ инро интиқод мекунанд ки барои рафтан ба майдони Хетафе бозингаронро бо ҳавопаймо нею бо қатора бурданд ки футболбозон хаста гардиданд. дар асл пеш аз сафар Хави ин мавзӯъро ҳам шарҳ дода буд ки гап сари ҳифзи муҳити зист меравад. дароз шудани роҳ ба мо таъсир нахоҳад гузошт, чун мо шабро дар Мадрид рӯз мекунем ва чанд лаҳзаи дигар сафар хоҳад буд ки ин вақти кӯтоҳ наметавонад ба ҳолати физикии футболбозон таъсиргузор бошад, шарҳ додааст Хави. барселона чанд вақти охир ба хулосае омадааст ки барои тоза нигоҳ доштани ҳифзи муҳити зист аз ҷиҳати экологӣ мо бояд аз қатораҳои зудрави экологӣ истифода бубарем. ин албатта аъзои як лоиҳаи стратегии дарозмуддати барса дар мавзӯи ҳифзи муҳити зист аз ҷиҳати экологӣ мебошад ки аз соли 2021 то соли 2026 бояд идома кунад. мухлисон фикр мекунанд ки барса ҳатто аз ҳисоби хароҷоти ҳавопаймо мехоҳад буҷаи то ҳол ноустувори худро наҷот бидиҳад. кор ҳамин хел рафтан гирад. ба фикрам Хави як рӯз баромада мегӯяд ки пиёдаравӣ ба саломатӣ фоидаи бисёр дорад. ба гумонам душмании азалии барселонаву реал баъди чанд муддати фаъолият дар партави сулҳу субот ба ҳолати қаблии худ баргашт. реал барселонаро дар мавриди парвандаи Негрейра ба суд додааст ва Жоан Лапорта дирӯз ошкора гуфт ки дастае ки як умр бо доварон сару кор дорад имрӯз аз болои мо шикоят мекунад. журналист Алфредо Мартинес навореро дар шабакаҳои маҷозӣ паҳн кард ки Лапорта реалро мавриди интиқод қарор медиҳад. президенти Блаугран бар он аст ки доварон солҳои дароз аст дар рафти бозӣ реалро кӯмак мекунанд. Жоан Лапорта маълум аст ки куҷое мавриди суолборони мухлисон ва ё журналистон қарор гирифтааст. ӯ хеле асабӣ мегӯяд ки бошгоҳи Мадрид ки дар тӯли таърихи худ аз ҷониби доварон кӯмаки зиёд мегирифт ҳоло бо парвандаи Негрейра таваҷҷӯҳ дорад. ин сафсата аст. қаблан хабарҳо паҳн шуданд ки реал дар мавриди ҳамкории барселона ва Негрейра ба суд аризаи шикоятӣ навиштааст ва гуфтааст ки ин амали барса ба раванди фаъолияти онҳо таъсири манфӣ мегузорад. жоан Лапорта ва атрофиёнаш боварии комил доранд ки даста дар ин масъала бегуноҳ аст ва ҳатто ваъда додааст ки рӯзи 17 апрел ин масъаларо дар нишасти матбуотӣ пурра шарҳ медиҳад. лекин аз як ҷиҳат мешавад тарафдорӣ аз Лапорта кард. дастаҳои рақиб мебинанд ки як дастаи рақобатпазир дар вартаи мушкилиҳо қарор дорад дарҳол якҷоя ба ӯ дар меафтанд ва кӯшиш мекунанд ки аз фурсати муносиб истифода бурда сарнагунаш созанд. ин номардии навбатии реал дар ҳаққи барселона аст. арсенал ҳам рӯзҳои охир ба қавле мағзааш нест. онҳо ки баъди миллион сол аввалин маротиба як мавсим ба истилои маъмули давр зури бад бозӣ карданд, вале дар охир ба ду пой меланганд. онҳо дишаб ба ҳарифи ҷадвалии худ Манчестер Сити як тӯҳфаи ғайриинтизоре карданд. дар бозӣ муқобили Вест Хэм боз имтиёз нагирифтанд ва фосилаи холҳои миёни онҳо ва Сити акнун ба 4 хол расид ки ин умеди шаҳриёро барои чемпиониро гирифтан аз дасти Арсенал зиёдтар мекунад. дар ин баробар Манчестер Сити боз як бозии эҳтиётии дигар дорад.
арсенал дар аввал бозии хуб нишон дод. дар 10 дақиқа натиҷаро 2-0 карданд ва баъди 80 дақиқа рӯзи сиёҳашон сар шуд. 10 дақиқаи охир фақат бозингарони Вест Хэм гол мезаданд. хулоса ҳисоби бозӣ 2-2 шуд ва ҳамин тавр арсенал аз ҳарифи ҷадвалии худ ҳамагӣ 4 хол пеш гардид ки дар ин баробар сити боз як бозии захиравии дигар муқобили Вест Хэм дорад. ин дастаро шогирдони Гвардиола бо дили пур аз роҳ берун мекунанд. арсенал 74 хол ва сити феълан 71 имтиёз доранд. тақвими арсенал дар оянда боз ҳам мушкилтар аст, махсусан бозии хеле шадид бо рақиби ҷадвалии дигарашон Ньюкасл Юнайтед. аммо дар рақобат бо сити бартарии дигарашон ин аст ки шаҳриҳо баробар дар се фронт мубориза мебаранд: ҷоми Англия, лигаи чемпионҳо ва премер-лигаи Англия, ки ин метавонад ба рафти бозиҳои ҷадвалӣ ба арсенал кӯмак намояд. оянда ҳар дуи дастаҳо ба Челси ва Брайтон рақобат мекунанд. аммо аз ҳама санаи муҳим 26 апрел аст ки сити ва арсенал бо ҳам бозӣ мекунанд ки ин бозиро аллакай бархурди сол унвон доданд. ба фикри шумо фаворити асосӣ барои чемпионӣ ки аст? бо ҳазорҳо эҳтиром пеши мухлисони арсенал, вале онҳо имсол хеле хурсандии бардавом карданд. сити фаворит аст. фоҷиа дар ҳаёти яке аз беҳтарин футболбозони серияи А, ҳамлагари тими Латсио Чиро Иммобиле дар Рим ба садамаи вазнин дучор гардидааст. гуфта мешавад ки мошини ӯ ҳангоми ҳаракати роҳ ба трамвай бархӯрдааст ки дохили мошини футболбоз ҳамчунин фарзандонаш низ буданд. худи бозингар хабар дод ки трамвай қоидаи ҳаракати роҳро риоя накарда вақти сурх будани чароғаки роҳ ҳаракат кард ки дар натиҷа чунин балоро ба сар овард. ба гузориши расонаҳои итолиёвӣ, Иммобиле ва фарзандаш ба бемористон мунтақил шуданд. албатта ёрии аввалия ба футболбоз расонида шуд. ҳоло эҳтимол аст ки як муддат мо ҳамлагарро дар ҳаёти асосии дастаи Латсио набинем, чунки ба иттилои табибон китфи ӯ шикастааст ва баъзе захмҳояш ҷиддӣ мебошанд. ёдовар мешавем ки дар мавсими имсолаи серияи А, Иммобиле дар 23 бозӣ ба майдон баромада ба задани 10 гол ва 3 ирсоли головар даст ёфтааст. Лионел Месси дирӯз боз як рекорди дигари рақиби азалиашро шикаст. голи задааш ба дарвозаи Ланс 495-мин гол дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мебошад, ки чунин голҳо Криштиану ҷамъу ҷамъ 494 то дорад. барои 495 гол задан Мессиро зарур омад дар 572 бозӣ ба майдон барояд ва Роналдо бошад 494 голро дар 626 бозӣ ба самар расонидааст. Месси дар тӯли фаъолияташ дар ПСЖ дишаб 21-мин голи худро ба ҳадаф расонид ки бо пираҳани Барса 474 гол зада буд. Роналдо дигар имкони дигар кардани рекордҳояшро дар Аврупо надорад, аммо Месси метавонад рекордҳои дигари рақибашро тадриҷан нав кардан бигирад. дӯстони азиз, дар канали Дунёи Нав наворҳои варзишӣ аз ҷумла мусоҳибаҳо бо паҳлавонони шинохтаи тоҷик рӯи навор омаданд. марҳамат, тамошо кунед. ман силкаашро дар ҷои комментария мегузорам. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.